салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ҳамешагии канали Хона Хатлон. Дӯстони азиз, имрӯз хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Ин тараф бошад бозори Калон, ана ин тараф бошад вокзали шаҳри Бохтар. Ана хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар анами кӯча. Ин кӯчаро бародарон медонед чӣ мегӯянд? Кӯчаи Шоҳимардон 7 мегӯянд иҷора. Маҳаллаи Ваҳдат. Вақте ки ростакӣ мерем, ай тарафи пеши мо автодром мебарояд, барода мактаби русӣ, яъне иҷо бошад Садиқи Парасту. Агар гирда гӯшаша назар кунем, дар поён мактаби 9, дар пушт мо мактаби 8 ва доми KFC ҷойгир аст. Хонаи фурӯшии мо ине меяд бародарони азиз. Ҳозир медарем баъри шумо обзор мекунем. Аз дари Калон дар омада бародан бародарони азиз, якта хонаи зали калони меҳмонӣ мешавад. Шуморо ҳозир мо дар онша нишон медиҳем. Вақте ки айдар медорем бародаро, дар хона кондисионер, столи меҳмонӣ, ҳамаи чизаш ҳаст. Деволо бои пардаҳои замонавӣ. Якта чойлови ангур ва дар иҷа бошад якта боғчаи дарахтҳои мевадиҳанда, анор, дигар меваҳо ҳастанд. Мо барои шумо бародаро мерем даруни хонаро нишон медиҳем. Вақте ки аз дари главни хона медарем, якта калидор кондисионер, телевизор задагиаст. Иҷо хонаҳошо дуру ба дуру мешавад. Медарем дуруро шуморо нишон медиҳем. Ростакӣ медарам, ин хонаи навбатида бародаро, хонаи навбатӣ барои тифлони шумо, яъне кӯдакҳои шумо, рахти детажа ва барои либосу дигар чизҳои фарзандони шумо, шифонер, хоначаи майдаки барҳаво. Заминаи 6 сотиқ иборат аст. Инҷода сета баракай бародаро, якумш ки ремонтнадурай, дуюмаш маҳкамай, сеюмаш ина иҷа якта кухни беруна. Онҷо бошад ҳоҷатхона ва ин тараф бошад якта ҳаммом, яъне ки баня, ва дар онҷо худи соҳибаш мегӯяд ки якчанд, яъне сауна yoki парра ҳам хеле чизҳо ҳам ҳаст дар ширбачакҳо. Коме ки харидор мекунам, маромад бия бинда худаш. Дӯстони азиз, маълумоти иловагиро метавонед дар хиди соҳиби хона бигиред. Хона бо ин қадарга агароча да беру дорад, пушти дари хонада то онҷора як агарочаи дига дорад. Метавонем гилкорӣ кунем инҷа.